салом арз мекунам ба корбарони азизи радио Озодӣ ва ба ҳама он нафароне ки пайваста хабарҳоро аз Озодӣ видео канали радио Озодӣ дар YouTube тамошо мекунанд. Дар оғози боз як субҳи нав аз дафтари марказии радиои Озодӣ аз Прага ба шумо дуруд мефиристам азизон. имрӯз сешанбе аст 2 апрел ва дар Прага соат расо 7 аст. дар Москав ки аз онҷо агар моро тамошо мекарда бошед соат 8 ва дар душанбе соат 10, яъне ба вақти тобистона гузаштем. ва бо сипос аз якояки шумо барои ҳамроҳӣ ки ҳар субҳ чанд дақиқатонро барои шунидани хабарҳои тоза мебахшед ва фикр мекунам ин фурсате ки шумо барои мо медиҳед барабас намеравад. ва пеш аз он ки ман ба тақдими хабарҳо шурӯъ кунам, чун маъмул нигоҳе меандозем ба вазъи боду ҳавои кишвар. дар Прага мо имрӯз ҳавои абрӣ ва аммо гарм хоҳем дошт. эҳтимол гарми 19 дараҷаро ташкил бидиҳад. дар Москав пойтахти Русия обу ҳавошиносон баъди барфи чанд рӯзи ахир ҳавои офтобиро пешбинӣ карданд. дар давоми рӯз ҳарорат 6 дараҷа болои сифр хоҳад буд. ҳавои имрӯзи душанбе камабрӯ бебориш пешгӯӣ шудааст. интизор меравад ки рӯзона гармӣ ба 23 дараҷа бирасад. ва мутаассифона суҳбати имрӯзаро бо хабари нохуб шурӯъ мекунем. аз даргузашти Мушаррафа Қосим ва ҳунарманди маъруфи тоҷик мегӯем ки соҳибназарон аз ӯ ба унвони модари театри тоҷик ҳам ном мебаранд. Мушаррафа Қосимова шаби гузашта дар синни 100-солагӣ дар шаҳри Душанбе аз ҷаҳон даргузашт. Шамсия Қосим, журналисти тоҷик ва набираи Мушаррафа Қосимова субҳи 2 апрел дар суҳбат бо радио Озодӣ гуфт ки марҳум соати 12 шаби гузашта ин ҷаҳонро падруд гуфт. Ба гуфтаи вай ин ҳунарманди саршинос вақтҳои ахир аз беморӣ ва солхӯрдагӣ ранҷ мебурд. Шамсия Қосим афзуд ки маросими ҷаноза қарор аст имрӯз 2 апрел баргузор шавад. Мушаррафа Қосимова ки рӯзи 19 декабри соли гузашта 100-сола шуд, ба бовари санъатшиносон тавонист бо иҷрои нақшҳои зиёде дар театр ва синемо то ба имрӯз ҳунари хонаводагии Қосимовҳоро ба мардуми тоҷик бирасонад. мо низ аз даргузашти модари театри тоҷик сахтандугинем ва ҳамкорони мо аз маросими видео бо ин ҳунарманди маъруф ҳатман гузориш омода хоҳанд кард ва шумо метавонед гузоришро дар барномаи хабарӣ дар ҷараёни рӯз тамошо кунед. Сафорати Тоҷикистон дар Олмон аз мақомоти қудратии ин кишвар хост то боздошти шаҳрвандони Тоҷикистон бо иттиҳоми омодагӣ ба ҳамлаи террористиро расман шаҳр бидиҳад. Мақомоти Олмон 2 рӯз қабл хабар доданд ки 11 нафарро бо иттиҳоми омодагӣ ба ҳамлаи террористӣ дар шаҳри Дюсселдорф боздошт карданд ки 9 нафари онҳо шаҳрванди Тоҷикистон мебошанд. мақомоти тоҷик мегӯянд дар шаҳри Дюсселдорф ягон ҳодисаи террористӣ сурат нагирифтааст ва ҳоло онҳо мехоҳанд ки ҳуввияти шаҳрвандони аз рӯи ин ҳодиса барои муддати кӯтоҳ боздоштшударо аз мақомоти Олмон бигиранд. хабари боздошти як гурӯҳ аз хориҷиён аз ҷумла шаҳрвандони Тоҷикистон бо ҷурми терроризм рӯзи 29 март дар расонаҳои Олмон нашр шуд. нашрияи Билд аз қавли додситонии шаҳри Дюсселдорф навишт 11 марди аз 22 то 35 сола бо гумони ташкили ҳамлаи террористӣ дар ғарби он кишвар боздошт шуданд. ба навиштаи нашрия 9 нафари боздоштшуда шаҳрванди Тоҷикистон, 1 нафарашон олмонӣ ва 1 нафари дигар турктабор мебошанд. дафтари матбуоти додситонии Дюсселдорф рӯзи 30 март гуфт мақомот эҳтимоли иртиботи боздоштшудаҳо бо гурӯҳи тундравии давлати исломиро таҳқиқ мекунанд. онҳо гуфтанд ба фарзияи мо ин 10 нафар бахше аз гурӯҳи тундравии давлати исломӣ ҳастанд ё аз ҳаводорони онҳо. мақомоти Олмон гуфтанд ҳамаи гумонбарон аз боздошт озод карда шуданд ва таҳқиқ дар ин замина идома дорад. феълан маълум нест ки ин шаҳрвандони Тоҷикистон паноҳанда ҳастанд ё дар Олмон кор мекунанд. дар ҳамин ҳол баъзе аз шаҳрвандони Тоҷикистон дар Олмон ки аз қазия огаҳ ҳастанд ба радио Озодӣ гуфтанд баъди барои пиёдагард баромадани худрави як тоҷикистонӣ полис ӯро дастгир карда нафароне ки аз тариқи телефон бо ӯ алоқа доштанд барои пешгирӣ аз ҷиноят боздошт карданд. ба гуфтаи як ҳамсӯҳбати мо ки нахост номаш нашр шавад, баъди он ки мушаххас шуд ки ин ҳодиса тасодуф буд, ин нафарон озод гардиданд. Олмон яке аз кишварҳои аврупоӣ мебошад ки теъдоди зиёди тоҷикон дар он ҷо зиндагӣ мекунанд. тибқи омори сафорати Тоҷикистон дар Олмон дар ин кишвар ҷамъияти иборат аз 4,5 то 5,000 тоҷикистонӣ зиндагӣ мекунад. ин ҷамъият ба гуфтаи масъулини сафорат дар Олмон расман кор ва таҳсил мекунанд. илова ба ин солҳои ахир даҳо шаҳрванди Тоҷикистон ҳамчун паноҳанда ба Олмон рафтанд. Олмон дар баробари Лаҳистон яке аз кишварҳои аврупоист ки садҳо нафар аз тарафдорони ҳизби дар кишвар мамнӯи наҳзати исломӣ ва гурӯҳе аз дигарандешон
شهروندانشان تاجیک در آنجا پناهگاهی سیاسی گرفتند. تعداد دقیق آنها معلوم نیست. شاهرخ محیدین زاده سابق майори милисияи ноҳияи ҳамадонӣ ки бо ҷурми қочоқи маводи мухаддир ба 14.5 сол равонаи зиндон шуда буд, дар боздоштгоҳи шаҳри Кӯлоб қасд ба ҷони худ кардааст. ин ҳодиса дар боздоштгоҳ рӯзи 17 март рух додааст. як манбаъ аз мақомоти интизомии минтақаи Кӯлоб гуфт ки Шоҳрох Муҳиддин зода бо нишони эътироз алайҳи парвандаи дуюмаш ки аз сӯи оҷонсии зидди фасод кушода шудааст даст задааст. ин манбаъ гуфт ки Шоҳрох пеш аз Наврӯз бо теғи алмос ва ё лезвия шиками худро буридааст ва баъди ин ҳодиса достиёни махсус оид ба зиндонҳо тафтишро оғоз намудааст. Шоҳрох Муҳиддин зода собиқ майори милисияи ноҳияи ҳамадонӣ дар ҳоле дар зиндон ба ҷони худ даст зад ки моҳи январ дар як мактуби эътирозияш ки ба дасти радиои Озодӣ расида буд ба коррупсия муттаҳам шуданашро як тӯҳмат номид. парвандаи ҷиноятии Шоҳрох Муҳиддин зода аз рӯи моддаи қаллобӣ аз сӯи оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи минтақаи Кӯлоб тафтиш мешавад. дар сурати исботи ин иттиҳом ба муҳлати зиндони феълияш боз аз 8 то 12 соли дигар изофа мешавад. Шоҳрох Муҳиддин зода дар номаи 20 саҳифагиаш дар моҳи март гуфта буд ки ин иттиҳом нисбати ӯ асос надорад. вай 35 сол дошта дар шӯъбаҳои корҳои дохилии шаҳри Кӯлоб восеъ ва ҳамадонӣ кор кардааст ва то рутбаи майорӣ расидааст. бор дигар салом мегӯям ба ҳамаи онҳое ки суҳбати бомдодии моро тамошо доранд. Шаҳло Гулхоҷа ҳастам дар хизмати шумо азизон. то чанд дақиқа дигар бо хабарҳои тоза аз Тоҷикистону ҷаҳон ва сипос мегӯям ки моро дар ин субҳ низ тамошо доред ва умедворам ки то охири суҳбат моро ҳамроҳӣ хоҳед кард ва ман дар охир ба рӯи шумо боз аз корби асъори хориҷӣ хоҳам гуфт. як муассисаи имдодии Эрон мегӯяд дар натиҷаи сел дар гӯшаҳои гуногуни кишвар 25 000 хона вайрон шудааст ва бороне ки борид дар 10 соли гузашта мушоҳида нашудааст. аз рӯзи 19 март то кунун дар натиҷаи фалокат 45 нафар ба ҳалокат расидаанд. сел дар манотиқи васеъ дар шимол, марказ ва ҷануби Эрон ба вуқӯъ пайваст ва рӯзҳои ахир ба навоҳии ғарбӣ ва шимолу ғарбӣ паҳн шуд. бо назардошти пешбинии боронҳои сахт дар 2 рӯзи оянда мақомот ҳазорон сокини рӯсто ва шаҳрҳоро ба манотиқи амн кӯч доданд. ҳоди дарвешӣ муовини раиси бунёди инқилобии маскан ки ба раҳбарии олии Эрон итоат мекунад рӯзи 1 апрел гуфт ки дар натиҷаи обхезиву сел дар кишвар 25 000 хона вайрон шуда 6 000 хонаи дигар осеб дидааст. мақомот мегӯянд ки ҳукумат ба осебдидагон ҷуброн пардохт мекунад. президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев рӯзи 29 март дар ҷараёни сафари худ ба вилояти Бухоро аз мансабдорон хост ки қарсакзаниҳои баланду матҳ ва ситоишро канор гузошта бо сокинон аз наздик ва ҳадафмандона кор кунанд. Шавкат Мирзиёев гуфт тамоми кору барномаҳои мансабдорони давлатии Ӯзбекистон бояд ба нафъи сокинон бошад. дар Ӯзбекистон истиқболи мансабдорони давлатӣ аз ҳар як сухани Мирзиёев бо кафкубиҳои баланд ба як анъана табдил ёфтааст. он ҳанӯз дар давраи президенти нахустини Ӯзбекистон Ислом Каримов вуҷуд дошт. президенти Ӯзбекистон дар сафарҳои пешини худ низ аз мансабдорон хоста буд ки ба ҷои матҳу ситоиш кор кунанд. аз хоб бедор шавед, агар бедор нашудед коре аз дасти ман намеояд, гуфта буд Мирзиёев. Шавкат Мирзиёев соли 2017 дар паёмаш ба вакилони парлумони Ӯзбекистон низ гуфта буд ки бедор шавед, шумо акнун бояд қудратро ба даст бигиред. ҷунбиши ислоҳот ва рушд дар изҳороте гуфт ки дар нишасти изтирории ин созмон рӯзи 31 март дар шаҳри Этховени Ҳолланд як маркази ҳамоҳангсозии ҳомиёни ватан таъсис шуд ки ҳадафи асосии он кӯмак дар демократикунонии ҷомеаи Тоҷикистон аст. дар изҳорот гуфта мешавад ки ин марказ бо сарҷамъ овардани тарафдорон дар дохил ва хориҷи кишвар мехоҳад дар самти таҳкими ҳисси ватандӯстӣ, муттаҳид кардани ҳаракату созмонҳо барои бунёди як давлати иҷтимоӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ бар асоси принсипҳои демократӣ ва адолати иҷтимоӣ ва дигар ҳадафҳо амал кунад. Шарофиддин Гадоев, як фаъоли мухолифи ҳукумати Тоҷикистон, дар ин нишаст дубора раҳбари ҷунбиши ислоҳот ва рушд интихоб гардид. Шарофиддин Гадоев рӯзи 15 феврал дар душанбе пайдо шуд ва дар навори видеоӣ гуфт ки ихтиёрӣ баргаштааст. ҷонибдоронаш ба ин бовар надоштанд ва мегуфтанд ӯ рабуда шудааст. дар давоми 2 ҳафтаи талошҳои ҷомеаи байналмилалӣ аз ҷумла намояндагиҳои дипломатии Иттиҳоди Аврупо ва ҳукумати Ҳолланд, Гадоев озод
озод шуд ва ба ҳоланд баргашт. дар нишасти матбуотӣ пас аз бозгашт гуфт ки ӯро бо шиканҷа аз Русия ба Тоҷикистон рабода буданд. Шаровиддин Гадоев рӯзи 1 апрел дар суҳбат ба Радиозудӣ гуфт пас аз қазияи рабода шудан ва дубора озод шуданаш беш аз 100 нафари дигар ба сафи онҳо пайваст. Шарофиддин Гадоев раҳбари ҷунбиши ислоҳот ва рушди Тоҷикистон мегӯяд Доистони Ҳоланд ба тафтиши парвандааш идома медиҳад ва мақомоти Ҳоланд ҳамчунин баргардондани шиноснома ва корти ҳуввияти ӯро аз мақомоти Тоҷикистон дархост карданд. Ӯ гуфт ки намедонам ки ҳуҷҷатҳои ман дар Русия аст ё дар Тоҷикистон, вале ман тариқи шиносномаи хориҷии Тоҷикистон ки вақти он ҷо буданд бароям додан сафар кардам бе ягон раводид, ин ҳуҷҷатҳо моли Ҳоланд ҳисоб мешаванд ва онҳо бояд баргардонда шаванд. Мақомоти Тоҷикистон ки рӯзҳои аввал мегуфтанд гӯё Гадоев ихтиёрӣ ба ватан баргаштааст, пас аз бозгашти ӯ ба Аврупо дигар ҳеҷ гоҳ ин мавзӯъро шарҳ надоданд. Дар вазорати кори хориҷии Тоҷикистон ба ин савол ки оё мақомоти Ҳоланд тамосҳое барои таҳқиқи қазияи рабуда шудани Гадоев дошт ё не, посух надоданд. Як манбаъ дар Доистони кулли Тоҷикистон рӯзи 1 апрел гуфт онҳо ҳеҷ дархост ё шарҳе аз ягон мақомоти аврупоӣ дарёфт накарданд. Ва як хабари варзишӣ ҳам дорем. Кумитаи байналмилалии олимпӣ пешниҳодҳоро дар бораи ба барномаи бозиҳои олимпии Париж 2024 ворид кардани брейкданс, скейтборд, серфинг ва шухпаймоии варзишӣ пазируфтааст. Ба назари президенти Кумитаи байналмилалии олимпӣ Томас Бах ба барномаи олимпиада дохил намудани ин намудҳои нави варзиш имкон медиҳад ки бозиҳо барои ҷавонон хеле ҷолиб гарданд, вале барои он ки брейкданс ва дигар намудҳои пешниҳодшуда ба барномаи бозиҳои олимпӣ дохил шаванд, тасмими кумитаи иҷроияи Кумитаи байналмилалии олимпӣ ки моҳи июн баргузор мешавад зарур будааст. Бояд гуфт ки дар бозиҳои олимпии наврасон 2018 ки дар Аргентина доир шуданд, аллакай мусобиқот оид ба брейкданс барпо гардид. Дар он писарон, духтарон дастаҳои ҷуфти омехта иштирок карданд. Брейкданс, скейтборд, серфинг ва шухпаймоии варзишӣ бо пешниҳоди Кумитаи тадорукоти бозиҳои тобистонаи Олимпии Париж 2024 ҳамчун намудҳои муваққатӣ ба барномаи олимпиада ворид хоҳанд шуд, вале онҳо бояд ба тамоми муқаррароти мавҷуда мутобиқат кунанд. Дар воқеъ брейкданс ва шухпаймоии варзишӣ феълан дар Тоҷикистон маъмуланд ва оид ба ин гуна намудҳои варзиш мусобиқот баргузор мегардад. Ва бинандагони азиз, дар ин қисмати суҳбат нигоҳи меандозем ба қурби асъори хориҷӣ дар бонкҳои Тоҷикистон ки аз сӯи Бонки Миллӣ барои имрӯз муайян карда шудааст. $1 9 43 дирам, €1 10 60 дирам ва 1000 рубли русӣ бо 143 сомониву 80 дирам хариду фурӯш мешавад, яъне нисбат ба чанд рӯзи пеш қурби рубли русӣ то андозаи поинтар рафтааст. Ва таври дирӯз ҳам барои шумо ёдовар шудам ва бори имрӯз ҳам мегӯям ки интизор меравад имрӯз мурофиаи додгоҳӣ Александр Сёмин, нафаре ки дар қатл ва таҷовузи духтари 5-солаи тоҷик муттаҳам аст, дар Русия оғоз шавад ва мо ҳатман ин мавзӯъро пайгирӣ мекунем ва талош мекунем ки бо пайвандони ҳувайдо дар Русия тамос бигирем ва хабарҳои охиринро дар ин замина барои шумо бирасонем ва агар имкон шуд наворҳоро дар ин бора барои шумо пешниҳод кунем. Ва ҳамин гуна чанд хабари дигар низ ҳаст ки марбут боз ба барқ ҳаст, ба маҳдудияти барқ ки тӯли чанд ҳафтаи ахир бештар нигарониҳоро дар байни сокинон ба бор овардааст ва ҳамкорони мо дар ин маврид як суҳбате анҷом доданд дар шакли мизи гирд бо ширкати коршиносон ва намояндагони барқи тоҷик ва мо талош мекунем ки дар барномаи хабарӣ дар ин бора низ ба шумо гузорише пешниҳод кунем ва албатта боз мавзӯъҳои дигари рӯз низ ҳаст ва ҷумла таври ҳам гуфтам дар бораи ҷанозаи модари театри тоҷик ки шаби гузашта даргузашт Мушаррафа Қосим ва ҳамчунин гузориш хоҳем дошт ва боз чанд матлаби дигар низ ҳаст ки ман баъдам дар сархати хабарҳои рӯз баъд аз камтар аз 3 соат дигар дар пахши мустақим барои шумо маълумот хоҳам дод. Сипос мегӯям ки моро то ин лаҳзаҳо тамошо кардед ва агар ҳар видео ва хабаре доред бо мо дар миён бигузоред, мо онро талош мекунем ки пайгирӣ кунем ва имрӯз ва ё рӯзҳои баъд бозам барои шумо дар ин бора хабар бидиҳем. خب با امید دیداری نوبتی با شما خداحافظی نمی‌کنم و بعد از ملاقات تقریبا بعد از 3 ساعت دیگر